ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахште ҷей. дӯстони азиз, боз дар имрӯза навор якчанд намуд мошинои нав рӯӣ карданд ки мо қабул кардем, пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дар охали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан бошад, маромад сурат маълумот шуд дар WhatsApp имо экран буда рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имрӯза навор ҳастай Hyundai Avanta, Opel Astra G бо нархи арзон, ҳастай Opel Astra F ва ҳастай Toyota Camry D, ВАЗ 2107, ВАЗ 2110 ва ҳастай мошиное ки аз территорияи мақсад нав овардаги ай Москва ва техникаҳои калонам ҳастай. Обшим Toyota Vitz ва дигар мошинои арзон дӯстони азиз баҳри шумо пешкаш мекунем. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем ва видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кор мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. курси имрӯза 1000 баробар аст ба 146 сомони навор асар мекунем. марҳамат рафтем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба Торикистон бо равон кардан як компания грузоперевозка хуберо ба шумо тавсия метавем ки компания яка ёқуб яка чандсола таҷрибаи корӣ доранд ки борои шуморо аз территорияи Москва қабул ва территорияи Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Ёвон ва Регар оварда мерасонанд. ва инчунин ба территорияи Хатлон 25та ноҳияшта оварда мерасонанд. шаҳри Бохтар, Хуросон, Уяли, территорияи Кулоб ва территорияи Восе, хоб Данғара, тарафҳои Калхозобод, Обшим 25та ноҳияи Хатлон ва территорияи Душанбе ҳамаи ноҳияҳош оварда мерасонанд. бори шуморо аз мақсад ки аз килош вобаста мекунанд. агар аз номи кадани мо гап занем боз скидка мекунанд. боз мошини майдаам дорад ки мошини майда кади рафта бори шуморо аз ҳамин территорияи кортон ки аз ҷойнои хонатон рафта мегиранд. аз территорияи Москва ва Московск област бортона қабул мекунанд. сета рақам аст ки ҳар се рақамҳо шумо кор мекунанд ва ҳар сешта WhatsApp пайваст доранд. беҳтарин компания грузоперевозка яка ёқуб. марҳамат ба шумо тавсия метавонам. албатта нависед бортона соҳ саломат бурда мерасонанд. мегзарем ба қисми техникаҳои фурӯшӣ. якам техникаи фурӯшӣ аст бадро ки трактор К700 сайстанои беҳтарин солҳои нав. 8 плука мега соҳибаш 8 плука, яъне ки мақсад плукш мега истода бурдагӣ нестай, балонша мега ҳолати коя дуруш тозака, яъне ки сайстани трактор К700 мега беҳтарин ҳолат дай. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат ва фурӯхта мешавад бо нархи 290 000 сомонӣ ки боз муомила дорад, ё ки ба ягон мошини майда ё ки ба хона вариантҳои алиша дорад. трактор К700 сайстани беҳтарин солҳои нав аст қариб ва плукуш мега ягон бор истода бурдагӣ нест, ҳамаш нав аст. ҳолаташ беҳтарин, яъне ки мегирӣ фақат ҳай мекунӣ. дар шаҳри Ваҳдат қарор дорад. шахсони дар камхали трактори К700 ки лозим бошад аз сайстани беҳтарин 290 000 сомонӣ бо муомила дорад, ё ки ба ягон мошинаи майда ки ба хона алиш мекунед, метавонед вариантҳои худтона пешниҳод кунед. якта рақамҳои мегафон аст кор мекунад ва дуюмаш рақамҳои Билайн. ҳардушон ай соҳиби ҳамин трактор К700 аст ки ҳардуш кор мекунад. шахсони харидор метавонед маълумотҳои пурраша бо аз соҳибшон гирем. дӯстони азиз, шумо агар мошинои фурӯшии хона, замин, квартира чизе ки бошад марҳамат рӯй кунем, мо рекламада мегузорем. мегзарем ба ди мошини фурӯшӣ. Toyota Camry D аст бадрон ки срочная соли параишаш 2011 сол, 34 бензини холӣ, объем мотори 3.5 литр, коробка автомата, сайстари мошин мега беҳтарин. мошин мега салон кожа, старт стоп дорад, хобдарош мегад кнопка пулткати ҳуй меша, ҳуҷҷатош ва танировка ҳардуш 8 моҳи дига мондагӣ аст. мошин мегад срочная мегад нархаш 118 000 сомонӣ бо камтар мегад дар назди капоти мошин савдо мешавад. ба телефон мега умуман савдо накунед, аз шумо хоҳиш кард фақат харидори аниқ бия мега аз пеш бина. нархи мошин 118 000 сомон ва мошин дар шаҳри Душанбе дастаем. рақамошо мегафон аст, харидори аниқ бошад агар марҳамат занг занед ва дигар маълумотҳои пурраша гирен. дӯстони азиз, аз кадом маркаи мошине ки ба шумо лозима харидор ки бошед дар таги видео нависем, мо дар видеои оянда мошини гуфтагӯтара ҷудо карда пешкаш мекунем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Kia Rio аст бадрон ки ай Москва нав овардаги аст, неки растамошка надорад, нархи ахирон шаҳад. соли бароишаш 2011 сол, 34 бензини холӣ, мотори 1.4 литр, коробка механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошини ай Москва мадагай бе растамошка, кондитсионер, электропакет, ҳамаи комфортош аст. нархи мошина мега 60 нархи ахирон шаҳад бе растамошка. рақамошон Билайн ва мошин қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат.
илтимос мега беҳуда занг назанед, фақат харидори ани мошин мега тозак ай Москва мега мақсад ки берастамошкай бардо нази 60 ахишай дар шаҳри Ваҳдат. Агар агота шумо маҳқуқ карда бошед харидоре ки бошед, метавонем бо қатъи соҳибшон суҳбат кунем. Фақат мега илтимос харидори аниқ мега соҳиб бош. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ ҳаста ки Opel Astra дар кузуфи караван янки универсални. соли барои 2000 сол ҳастае ки ҳам газ ҳам бензинш кор мекунад. Биомоториш 1.6 литраи коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега чихолои нав часпондагӣ ҳастем 5 та балон мега, яъне ки қатъи запаскаш мега балонош мега нави пачкай, хай салон тоза, электропакет, аккумулятори нав ва 4 диска дорад. нархи мошин мега 55 дар осмонӣ аст, боз муомила дорад ва мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбеда. 55 та боз камтар муомила мекунад, хай мақсад ки мошин мега соз астае. шахсоне ки харидори аниқ бошем, бо рақамошон астае ва вилон кор мекунад, метавонем маълумотҳои пурраша гирем. дӯстони азиз, ба хотири меҳнатҳо мо яйлакии бепула гузорем, фаромӯш накунем ва навори моро подписач кунем. фақат шумо лайк казанед, аз кадом маркаи мошин лозимае нависед, мо дар видео оянда ёфтем, агар ба шумо дар видео пешкаш мекунем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Toyota Vitz астае, бардором ки вагон срочна. соли барои 2010 солае ки сӯйшориш бензини холӣ абиомоторш 1 литри прасо экономни коробкаш автомат мошин мегад саистяниш хубай вагона мега соҳибош. нархи мошина мегад 55 та мегем, боз камтар муомила мешава, мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. бо ҳамхали Vitz бо чанд та дигам дорад ки мақсад ки светои сиёҳ ва дигар намуд светош мақсад ки нархошон фарқ мекунад. нархҳои баёш яъне ки 60 чанд мақсад бо 70 аст, ҳар хел доранд. ай ҳама арзонаш инами свет аста, инами нархаш 55 та боз муомила мекунанд. мошин дар Душанбе 55 та камтар савдо мешавад. фақат харидори аниқ боша мега занг занам, мақсад ки ё ки омада бинанд муомила ягон суб мекунанд марамат. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳаста ки срочнаи ВАЗ 2110 нархи арзон катӣ. соли барои 2001 солае ки сӯйшориш бензини холӣ, мотори 1.6 литр, коробка механика, мошин мега сайзданиш ҳолати корӣ дар мега, мақсад ки на зури зур на бези, ҳолати корӣ миёна. нархи мошин мега 7000 сомон аст, бо камтар арзон мешава. мошин қарор дорад дар ноҳияи 5, нархаш 7000 сомон 5 дай қарор дорад. омада мега бинен, мақсад ягон сум муомила мекунад. хай мумкин нархи ахирош боша, не ки нагуфтан арзон, не ки палибому лӯбои мошина ягон сум арзон мекунад. хоб рақамошо тисел аст. шахсони харидори аниқ бошем, бо занг занем маълумотҳои пурра ва аниқша аз рақамҳои поймода гирем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае ки Hyundai Avanta. соли барои 2007 сол сӯйшориш газ бензин, мотори 1.6 литр, коробка автомат, сайстани мошин мега беҳтарин ҳолат даст. салон мега тозак, мошин мега ки яъне тоза када гаштагас, мошина мега тоза нигоҳ кадагам. мошин полни худ центразамок, сигнализатсия, самбуфори арган, мултидор, обшим, кондитсионер ҳамач дора. мегад ки 100 километрда 7 та расход дора дуруни шаҳр. ҳуҷҷатошам 1 сола ҳуҷҷат мега дора ва 4 диска, хай ҳамаи комфортош ҳастае. мошин мега срочнае. нархи мошина мега 67 та мегем, боз камтар муомила мекунем ва мошин қарор дорад дар Душанбеда. беҳуда мега нороҳат накунем, фақат харидори аниқ мошин тоза мега 67 та камтар муомила мешавад. хоб ин ҳами рақамҳои мегафоншон аст. шахсоне ки агар харидори аниқ боша, метавонен маълумотҳои пурраша гирен. дӯстони азиз, аз кадом маркаи мошине ки харидор бошем мехарем, дар кортон боша дар видео нависем, дар таги видео мо ёфта пешкаштон мекунем. ҳаштум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳаста ки Daewoo Tico бо нархи арзон срочна. соли барои 1997 ҳастае ки сӯйшориш бензини холӣ, абиомотор 0.8 литр, коробка автомат, сайстани мошин мега нахаду, хай камка ва лакаш тухтага болуш, обшин камтар мелиш кор дора, не ки хоҳем, не ки нахоҳен, айхи хай кадар мешава мега созае. нархи мошина мега 8000 сомон мегем, боз муомила дорад ва мошин қарор дорад дар шаҳраки Сипитамени, территорияи Хуҷанд. ай Хуҷанд болотарак мешавад, шаҳраки Сипитамен 8000 сомонӣ боз муомила мешавад. хоб рақамошон тисел аст. шахсоне ки аз ҳамун тараф бошен, ки аз дигар тараф бошен, харидор ки бошен, метавонен дар рақамҳои тисел занг зада қачон муомила кунем. мошин мегад ҳолати техникӣ дае. хай бо маълумотҳои пурраша дӯстон азиз, бо худтон занг зада як бор дига аниқ када гирен марама. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. ВАЗ 2107 мошинои советски молодёжи нархи арзон.
соли бароишаш 2003 сол сӯзишвориш газ бензин мотор 1.3 литр мега соҳибаш коробка механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошинча мегад мақсад ки содаста чиста молодёжни кадагай нархи мошин мега 7000 сомон аст ба дӯстони азиз неки нашуд ҳуҷҷат ва пӯшидаги дигар маълумотоша нагуфтем мошин мегад барои худам мега тайёр карда мақсад ки бо сум дар кошда мошина фурӯш намудем нархи мошина чӣ хеле гуфтам 7000 сомонӣ бо арзон мешавад ва мошин қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ балоншам ҳолати кордаста дидем хеле свет рақамошон мегафон харидори аниқ агар бошад дар ҳамин видеои мо марҳамат бо занг занем маълумотҳои аниқ ва пурраша аз соҳибашон гиред марҳамат мегзарем ба даҳа мошини фурӯшӣ Opel Astra J аст бадро ки Opel Astra J дудара аст яъне ки 4 дара не дудара аст нархи арзон не ки мошин срочная мақсад клиентош бисёра нарх кардесам нарх навошо туғри нагирифта агар шумо успет карден метавонен харинша фақат беҳуда нороҳат накунед мега соҳибаш соли бароишаш 1999 ҳаста ки ҳам газ ҳам бензинш кор мекунад авио моторош 1.6 литра коробка механика инам хеле светай мошин яъне ки спортивни дудара аст бадро 4 дара дудара аст дай ҳолати коридай нархи мошин мега 29000 сомонӣ аст не ки нашуд арзон шуд нагуфтанд ки чанд қа мекунанд мошин бадрон дар территорияи душанбеда қарор дорад 29000 сомонӣ аст дудара мошин Astra J рақамошон мегафон мошина рости гап нарх бисёр кардеса мега соҳибаш не ки нарх навошуд туғри нагирифтесай илтимос мега беҳуда нороҳат накунед агар ин мошини савдо нашуда боша харидори аниқ бошад агар шумо да метавонед савдо карда гиред фақат илтимос мега беҳуда нороҳат накунед мошин айдинае ки дар рекламае марҳамат шахсони харидор метавонед дар мегафон занг занем ва ин буд навори имрӯзаи мо то видеои оянда худони нигоҳбони ҳамаи шумо